давоми нимсолаи аввали соли равон аз тарафи агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 4 ҳолати гирифтани нафақаи фавтидагон аз тарафи наздикони онҳо ошкор гардид. ҳолатҳои мазкур бинобар сабаби нофаҳмии наздикон ба миён омада ҳангоми гузарондани санҷиш нафақаи онҳо бозпас гардонда шуд. дар ин бора Дилмурод Давлатзода, директори агентӣ, зимни нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дод. ӯ гуфт ки то аввали моҳи июли соли равон шумораи нафақагирон дар ҷумҳурӣ ба 768976 кас расид, ки нисбат ба соли гузашта 7664 нафар беш аст. талаботи моҳонаи нафақа низ дар қиёс ба ҳамин давраи соли сипаришуда афзуда 261,2 миллион сомониро ташкил дод. ҳоло дар ҷумҳурӣ аз ҳисоби пардохти нафақа қарздорӣ вуҷуд надорад. аз шумораи нафақагирон 159443 нафарро маъюбон ташкил медиҳанд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 236 кас кам аст. барои нафақаи нафақагирони маъюб дар як моҳ 51,7 миллион сомонӣ пардохт мешавад, ки ҳисоби миёнаи нафақаи онҳо ба 324,30 сомонӣ баробар мебошад. аз ҷониби агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа ҷиҳати иҷрои фармони пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз моҳи феврали соли равон дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии кормандони ташкилотҳои буҷетӣ, андозаи нафақа ва стипендия аз 1 июли соли равон нафақаи 748282 нафақагир мавриди бозҳисобӣ қарор гирифт. дар натиҷа андозаи миёнаи нафақа ба 375,53 сомонӣ баробар гардид. Дилмурод Давлатзода гуфт ки бозҳисобии нафақа пурра ба анҷом расида, оғоз аз моҳи июли соли равон нафақаи нафақагирон ба андозаи бозҳисобшуда бо назардошти зиёдшавии онҳо пардохт карда мешавад. ва модели 40 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъмин нафақаи хизматчиёни ҳарбӣ қанун мебинад. аз 1 июли соли 2023 нафақаҳои заминави 20% зиёд карда шуда ба андозаи 250 сомонӣ баробар карда шавад. нафақаҳои суғуртаӣ дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртаӣ ва давлатӣ таъин шуданд ба андозаи сатҳи таворруми 2 соли охир баробари 16% индексатсия карда шавад. нафақаҳои дигари амалкунанда ки дар асоси қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъмини нафақаи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар бораи нафақаҳои суғуртаӣ ва давлатӣ таъин гарданд ба андозаи 20% аз меъёри нафақаи заминавӣ зиёд карда шавад. дар идомаи нишаст гуфта шуд ки дар давраи ҳисоботӣ ба буҷети суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа аз ҳисоби андози иҷтимоӣ ки 1 миллиарду 928,2 миллион сомонӣ ба нақша гирифта шуда буд, 1 миллиарду 914,3 миллион сомонӣ ворид гардид, ки 99,3% нақша мебошад. қисми хароҷоти буҷети суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа 1 миллиарду 661,8 миллион сомониро ташкил дода пурра иҷро гардид. Кароматулло Атто, Зайнобиддин Азимов, махсус барои YouTube канали Ҷумҳурият.